Ассалому алайкум, бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз бо Аловуддин. Имрӯз дар меҳмонии мо устоди ман, устоди бисёр ҳунармандон, яъне ки чандин наслҳои актёрон ва режиссёронро тарбия намуда, ба саҳнаҳои касбии театр гусел карданд, ҳам омӯзгор, педагог, ҳам режиссёр Соро Музаффаршоева омаданд. Хуш омадед, муаллимаи азиз. Бо омадани шумо дар ин барномаи мо, дар ин студияи мо нуру гармӣ омад. Ташаккур, Аловиддинҷон. Иҷозат аст, ки ман туро оғӯш гирам? Бале, бале, муаллимаҷони азизи мо, биёед. Хуш омадед, хуш омадед, муаллима. Ман туро хеле дӯст медорам, Аловиддин. Саломат бошед. Мо ҳам, ман, ҳамаи мо, ҳама шуморо дӯст медорем, эҳтироматон мекунем барои он қадар қувваю муҳаббату меҳрубоние, ки ба ҳар яктаи мо шумо ба алоҳидагӣ дар дили мо ҷо кардагид. Ман хеле миннатдорам, хеле. Шумо тарбия кардед моро садоқат ба касб. Ин бисёр чизи муҳим аст. Хуш омадед. Хеле, хеле муҳим. Ва хотиррасон мекунам, ки дар барномаи лазиз бо Аловуддин муаллима Соро Музаффаршоева ҳастанд ва бо хӯроки, ки имрӯз мо тайёр мекунем. Ман фикр мекунам, ки ҳозир ҳаво ки сард ҳаст, зимистонам ҳама ҷоро фаро гирифт, аммо барфи аввалин шуморо ман табрик мекунам. Барфи аввал. Худованд фақат ба хонадони мо сафедию хубию шодӣ биёрад, ҳамеша дастархонамон пурнеъмат бошад, пурфайзу неъмат бошад. Бо иҷозати шумо ман мехоҳам, ки шумо ба пешниҳод кунам як хӯрок. Агар дуруст гӯям, агар карамшурбо. Бале. Борщ. Борщ, борщ, карамшурбо. Ва албатта барои сурх. Сурх, бале. Барои ҳамин мо лаблабӯи сурх гирифтем, лаблабӯи сурх, картошка, сабзӣ, пиёз ва албатта карамшурбо бе карам намешавад, карам ва инчунин лимӯ, дигар маҳсулотҳое, ки дар коранд. Ва шумо гуфтед, ки фармудед, ки гӯшти устахондорам биёрам, то ин ки ҳамон мағзу вақте ки гӯшт меҷӯшад, меҷӯшад, мағзаш мебарояд, ҳамин маззаашам балаззат мешавад. Барои ҳамин ин гӯшт ҳатман бояд устухон дошта бошад, камтар бо чарбиам дошта бошад. Бале, ва хотиррасон мекунем, муаллима гуфтанд, ки ҳатман барои мо боз биёред хлеби сиёҳ, ҳатман, бе хлеби сиёҳ намешавад. Ва инчунин ман хотиррасон мекунам, ки ва қаймоқ, сметана, яъне ки борааш бо камтарак қаймоқам баъд аз пухтанаш як косаба меандозем. Пешниҳод мекунем барои меҳмонон. Хуш, карамшурбо баҳонаву дидори шумо ғанимат. Ташаккур, Алоиддинҷон. Барои чи ман ин сабзавотҳоя пешниҳод кардам? Фоидаи хеле зиёд дорад ҳар яктаяшон, витаминҳое, ки барои организми мо хеле муфиданд. Бале, хеле муфиданд. Бале. Ва ҳамаш аз ҳамин деҳқонони худамон, аз замини худамон, аз замини худамон, аз нуқтаи назари экологӣ. Тоза. Тоза аз. Хуш, шурӯъ мекунем, сар мекунем. Ман мехоҳам, ки шумо ба ман як дег. Мо як деги калон дорем, ду деги хурд дорем. Ман деги калонаша мегирам, мешавад ҳамин дег? Хуш, аввал Олиҷаноб. Хуш, аз дег. Хуб. Обам ро кунам? Инҷа об мерезем, оби хунук, оби сард. Оби сард. Хуш ки бошад, мо ба ин об гирифтем, об мегирем ва метавонем аллакай обро монему. Бале. Аловаша даргиронем. Хуш, шуд, обаш тайёр. Гӯшт аллакай омода шудагӣ. Гӯшто ман тоза кардам. Метавонем. Мегирем. Мегирем, хуш. Ҳамихел реза накарда. Реза накарда. Ҳамихел мемонем. Гӯштро ҳамту меандозем дар об, то ин ки, хуш, сарпӯшаша метавонам каме каме нимпӯш кунам. Бале. Хуш, ира мегирам аз шумо, муаллима. Ана, ана, хуш. Инак мана гӯштро аллакай мондем. Ин аввалин, аввал қадами аввалини мо барои пухтани карамшурбо, борщ. Ва албатта барои ҳар як темо дарс гуфтану тоба дар кор, тоба. Тоба, тоба ҳам дорем, якта не, дута ҳатто тоба дар кор. Дута дар кор мова, дута. Хуш, дута бошад, дута тоба дорем. Тобаҳоямонам тайёр аст, дар ҳолати зарурӣ мо истифода мебарем. Хуш, бинандагони азиз, хотиррасон мекунам, устоди ман Соро Музаффаршоева дар барномаи мо ҳузур доранд, устоде, ки ба мо аз маҳорати актёрӣ. Дарс мегуфтанд, ҳидоят мекарданд. Дар баробари устод Майрам Исоева, яъне ки дар баробари устод Маҳрам Файзов, ки нутқи саҳна дарс медоданд, Аскар Абдурахмонов, Аскар Абдурахмонов мудири кафедраи мо бузург буданд, Маниёзов, Маниёз, Абдуқодир Маниёзов, нутқи саҳнавӣ, муаллим Соле, бале, онҳо аз нутқи саҳна ва поэтика, яъне шеърият дарс мегуфтанд ба мо. Умуман як устодони ҷамъ шуда буданд, ки ҳар якташон дар дарси худашон серталаб буданд ва ҳамеша як шаффофият буду, як муомила буду, эҳтиром буду нисбат ба чизи хуб буд. Вале ман инро гузаронда истодам, хуб аст? Бале, муҳимаш он ки мо шуморо хеле дӯст медоштем, барои ки бисёр ин муҳаббат тарафайн дутарафа будааст, яъне ки ҳамон ба мисли оина аст, ки шумо мегуфтед, ки агар худата бинӣ, аз он тараф табассум кардаи, табассумро мебинӣ, яъне ҳамон чиз дар он ҷо буд. Барои чи мо шуморо дӯст медоштем. Албатта, душвор буд шумо қатъи кор кардан, бо вуҷуди ин ҳамаи шуморо дӯст медоштем, барои ки табиати хеле зебо доштед шумо дар вуҷудатон. Медонед, як чиз аз ёди ман намеравад, чун роҳбари донишкада, рӯҳашон шод буд, устод Меҳрубон Назаров буданд, бале, ва он қадар таваҷҷӯҳашон нисбат ба ҳар як бар ҳатто имтиҳонҳои хурдхурди курси бахши аввал, курси дуюм, бахши дуюм, сеюм, дар ҳарчон иштирок мекарданду ва хандаи он кас аз гӯшти ман дур намеравад. Чун як хандаи самимона, ягон саҳнаи ҳаҷиб мешуд. Ин қадар холис буданд, ин қадар дилашон софу пур аз муҳаббат буд барои тарбияи шогирдон. Муаллим Маҳрам Файзов бисёр сахтгир буданд, дар хотир дошта бошед. Вақте ки донишҷӯё аз наздашон мегузаштанд, хоҳиш мекарданд, ки ба девор часпанд, ки устод набинад онро. Ва ман фақат пеши назарам ҳамон як симои зиёӣ, интеллигентность, ҳамин хел як чизи ба мисли як ҳунарманди Жан Мари фарансавӣ шабоҳат доштанд. Барои ки Маҳрам Файзов дар ГИТИС ҳам дарс медод. Бале, баъзе вақт аз хотираҳошона аз ба назди омадани, зуд зуд омадани Маҳмудҷон Воҳидов ҳам нақл мекарданд, ки чӣ хел як китобро гирифта, як шеърро гирифта: «Устод, гӯш кунед, ман ифодаҳо хондам, ин хел хондам». Бисёр як, яъне ки биёед, қадам ба қадам меравем. Аз куҷо сар шуд, муаллима, роҳ ба як дунёи санъату фарҳангу маданият? Аввал инҷо равған резем. Аввал ҳам бале, ки равғанӣ шавад. Равған гарм шавад, ҷӯш шавад, ҷӯшад. Мана равған мекушоям, осонтар шавад. Муаллима, чӣ қадар равған? Бас. Бас. Ба инашам, инашам камтар равған? Инашам, бале. Хуш, ин равған, инаш бисёртар? Кифоя. Кифоя, хуш. Вақте ки тафтоб гарм мешавад, баъд мо пиёз аввал мепартоем. Баъди пиёз чӣ, муаллима? Баъди пиёз ман мехоҳам, ки анамун томатро даруни ин тафтоб андозам. Аввал ина камтар омехта мекунем бо равған, баъд аз ин чиз шурӯъ мекунем. Якта дигар пиёз диҳед, нимта дигар бас. Ана майда кашад. Шуд, майда шуд. Майда шуд. Пиёз зиёдтар бошад. Хуб, хуш, мо аллакай равғанро дохтем. Хуш, ва акнун сар мекунем, шурӯъ мекунем аз он пурсуҷӯе, ки гуфта будам, яъне ки аз куҷо сар шуд, ки муаллима пайдо кардан роҳ ба сӯи санъати актёрӣ, театр? Умуман санъат. Санъат, умуман санъат, бале. Дар даврони кӯдакиам, хушбахтона, ман худамро хеле хушбахт меҳисобам, чаро ки ман дар мактаби беҳтарини Тоҷикистон таҳсил кардам, яке аз мактабҳои намунавӣ. Ин мактабро соли 64, 1964 кушоданд. Баъд директори мактаб бисёр одами санъати тоҷикро дӯст медошт. Вай Як идея, як ғояе пайдо кардааст, ки тамоми Тоҷикистон, тамоми минтақаҳои Тоҷикистона гардаду кӯдакҳои балоёқата гулчин карда ба Душанбе оварданд. Бисёр як кори хуберо ба зимма гирифтааст, кори бисёр бузургеро барои тарбияи. Худашам миллаташ юнонӣ буд. Юнонӣ буд. Бале, Дмитрий Иванович Иониди. Мо кӯдакҳо ҳамин хелвайро дӯст медоштем, ки агар як рӯз дар ҳавлии мактаб ё ки дар кабинет, дар синфхонаҳо агар вая намедидем, мо нороҳат мешудем. Вақте ки аз Бадахшон маро оварданд, яъне ки ҳамаи минтақаҳо, ҳатто Бадахшон рафта, ҳар як шаҳру ноҳияро дида дида ҷудо карда, интихоб карда. Як гурӯҳи муаллимо. Интихоб чӣ буд, муаллима? Мепурсиданд ки имтиҳон мегирифтанд. Масалан, маро гирифтанд ба шӯъбаи хореография. Ба шӯъбаи хореография маро гирифтанд. Харобак будам. Ҳозир шумо нигоҳ накунед. Не, не, муаллима, медонед, шумо вақте ки роҳ мерафтед дар донишкадаи фарҳанг ва санъат, мо донишҷӯён аз қомати шумо, қади шумо ва қадамониҳое ки ба шабо бисёр хос аст, ба ҳамон шахсоне ки устодони рақсанд, ба балет бисёр наздик аст, муаллима чунин қадам меред. Баъд ман бале, баъд вақте ки моро иҷо омаданду интихоб карданд, ноҳияи Рӯшон буд. Рӯшон ку як лонаи ҳунармандон аст. Бале, баъд дар мактаби мусиқӣ ҳамон комиссия омаданду, як нафарашон аз Ленинград буд, аз Петербург озира. Гарм шуд ё не? Аз Петербург буд, омадану баъд анамин шунавоии моро санҷиданд, чӣ хел мо шунавоиямон хуб аст ё не, ана ҳиссиёти ритм, зарб заданро. Баъд аҷоибаш чӣ буд, ки аз нуқтаи назари хореография моро месанҷидем. Мо мегӯем, ки чанд градус метавонем поамонро масалан хел вай карда, стула қапида моро хел месанҷиданд, чӣ хел мо метавонем хам шавему, чӣ хел дастомон дароз бошаду баъд гарданомон дароз бошад. Ҳамаи ҳамин нозикиро ба назар гирифтанд. Хуш аз Дарвоз гирифтанд, аз Ванҷ гирифтанд, аз Рӯшон, аз Шоғнон, аз Ишкошим, ҳамаи моро ҷамъ карда дар шаҳри Хоруғ. Баъд аз он ҷо бо самолёт моро оварданд. Бо самолёт оварданд. Бо самолёт оварданд. Як мегӯям, ки кори бисёр бузургеро анҷом доданд, ки қадар дар натиҷае ки шуморо оварданду ба шӯъбаи хореография, чуне ки шумо мегӯед, ин қадар ин мактаби махсус буд, мактаби махсуси мусиқӣ ва хореографӣ. Бале, ҳамин хел мактаб буд, ҷумҳуриявӣ буд. Шароиташ ба барои кӯдакони болаёқат. Бале, бале, кӯдакони болаёқат аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон. Имрӯзҳо ин мактаб фаъолият дорад. Хотиррасон мекунам, ин мактаб ба номи Миратулло Атоев Атоев аст. Миратулло Атоев муаллими ман буд. Муаллиматон буд. Муаллими фортепиано. Бисёр сахтгир буд. Агар ягон нотаи нодуруст мегирифтӣ ку, қалам дар дасташ буд ё ки линейка, мезад. Ва шумо чӣ хел шунидед, ки як донишкадаи давлатии санъати театрӣ ба номи Луначарский Москав шогирдонро барои шӯъбаи актёрӣ қабул мекунад? Бале. Ин чӣ хел ба шумо ин хабар расид, ки муаллима? Аммо давра махсус аз вай, аз ГИТИС, медонед ки донишкадаи театрӣ ба номи Анатолий Васильевич Луначарский комиссия омада буд. Баъд ҳамсинфи ман Саидқул Билолов се тур гузашт. Баъд як рӯз ҳамсинфам Сомия Омарова, ҳама вай мешиносанд, бале, актриса, дар телевизион бисёр кор мекард. Баъд омадану гуфтанд, ки ана Саидқул Билолов имрӯз сеюм тур бояд гузарад. Рафтем, рафтем бибинем, ки мегузарад ё намегузарад, гуфта вая дастгирӣ кардам дар кор. Бале, бале. Шумо гурӯҳи дастгирӣ, яъне группа поддержки. Бале. Баъд рафтем, имтиҳонро дар вазорат қабул мекарданд, дар вазорати фарҳанг. Баъд Саидхо аз онҷа баромад, хеле нороҳат баромад. Ман гуфтам, оли хавотир нашав, оли эълон накарданд ки ки гузашт, ки нагузашт. Саидхо мехостам ба шӯъбаи актёрӣ дохил шавад. Бале, ба шӯъбаи актёрӣ. Гарчанде ки бисёр оҳангсоз, бисёр қаду қомату ҷавони, қаду қомату, ӯ садо, он овоз, он навохтан дар асбоб, ҳам дар фортепиано, умуман ҳамаи асбобҳоро менавохт. Бисёр одами хуб, ҳамсинфи хуб дорам. Умуман ман хушбахтам, ки ҳамсинфҳои хуб дорам, ҳамгурӯҳҳое ки дар Москва бо ман хонданд. Аз он хушбахт ҳастед, ки дар атрофатон ҳамеша одамои хуб буданд. Бале, дар гирду атрофам бисёр одамои хуб буданд, ки ин бисёр муҳим аст. Манам як чизро аз онҳо омӯхтам. Баъд яке аз ҳамон комиссия, Астальский Сеу Порфирич Астальский. Муаллима, хотиррасон мекунам, ки вақте ки муаллима ба мо кори дипломӣ мондем ва раиси комиссияи имтиҳонии мо маҳз ҳамин Астальский устод омаданд, қабул карданд. Бале. Оле ман нақл мекунам дар бораи Алоуддин, саргузашти Алоуддин нақл мекунам, чӣ қадар ман шуморо сарзаниш дода будам дар ҳамон дипломни кори диплом. Лезианӣ. Баъд Астальский мебарояду, баъд ҳамин гирду атрофа нигоҳ мекунад, ки ҳамин таги чашми вай ману Сомия меғалтем. Баъд мераваду мегӯяд, ки дута духтарак ҳамонҷа ба истодагӣ, бупурсед, ки фамилияшона хат карданд ё не. Баъд як кас мебарояду, Аскар Абдураҳмонович мебарояду, баъд хел нигоҳ мекунад. Аввал Астальский гуфтааст, ки намудашон и хел буд, ӯ хел буд. Як духтарак аст, мӯош дароз, ами хел. Як ман будам, мӯ дароз. Баъд гуфта, ана ҳамон духтаракҳоя ҷиғ занед ва ё дароянд. Ҳама истодагӣ яке моро ҷиғ мезананд. Ман мегӯям, ки не, ман инҷа ба наомадам, ман ба даркор нест, ман донишгоҳи Москва мехоҳам рафтан, МГУ орзу доштам. Ина метонем иҷа партоем. Метонем сабзиам бикунем? Баъд моро даъват мекунанд, ну ман не, не, не гуфта, хай моро дароварданд. Аскар Абдураҳмоновичу бо як нафари дигар аз Москва. Яке медароем, ки ним давра шиштагӣ комиссия. Мана мепурсад, шумо аз куҷоед? Ман мегӯям, ки ман аз Душанбе. Охи ман дар Душанбе таҳсил кардам. Ман мегӯям, ки аз Душанбе. Мегӯяд, ки аз падару модаратон дар куҷо зиндагӣ мекунанд? Ман мегӯям, дар Душанбе. Мо тасаввур кунед, ки фаромӯш кардем, ки падару модарамон дар кӯҳистон зиндагӣ мекунанд, чунки моро хеле меҳрубонона тарбия карда буданд, хеле меҳрубон буданд бо мо дояҳомон, мураббияҳомон. Ҳамин хел муносибати нағз доштем мо. Ман як тафтоб давай монам, инҷа мемонӣ. Ин дар инҷо томатро томата мемонем. Як рецепти акун дар Украина мегӯянд, ки ин хӯроки миллии мост, дар Русия мегӯянд, ки хӯроки миллии мост. Мо мегӯем, ки хӯроки миллии мост. Мо тоҷикона. Бале, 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 бале. Намудаша, муаллима, надидам хел, яъне ки секрет, ин як сирри шумо аст. Ман баъд аз оне ки шумо гуфтед, ки падару модарам аз Душанбе аст, ин ягон муҳим буд, ки муаллима? Хуб, баё аҷоиб буд, ки абитуриентҳоро аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон интихоб мекунанд. Баъд гуфтанд, ки ягон асбоб менавозед? Хушбахтона фортепиано менавохтам. Гуфтед, ки муаллиматон бисёр устоди хуб. Барои ин ки Миратулло Атоев сахтгирам буд, дар зиндагиам чӣ хел ман ба ривоҷ шуд, ки масалан ман тавонистам ҳамона нишон додам. Баъд дар фортепиано навохтам, истодам. Бо гуфтанд, ки шеър мехонӣ? Гуфтам, бале, мехонам. Охир ман дар мактаби шаҳр калон шудам, ҷуръат доштем. Мактаби махсус барои кӯдакони болоёқат. Ана чӣ будааст? Шеър хондан будааст, гуфтам. Ман аз куҷо медонам, ки ин имтиҳон? Шояд барои ҳамин Содагиро моро гирифтанд. Мегӯянд ку ана гуфти шумо камтарак бепарвотарам бепарвотар будед. Ман хай пурсидаистам, ҷавоб метиҳам. Ҷавоб метиҳам, ҳеҷ гап не, ҷавоб метиҳам. Баъд озод. Баъд вақте ки калон шудаму таҷриба гирифтам, вақте ки аз мо имтиҳон мегирифтагӣ шудед, баъд фаҳмидам ки ана ҳамин мегӯянд ку детская непосредственность. Бале, бале, бале. Самимитарин актёрҳо ин кӯдакҳоанд. Кӯдакҳоанд, бале. Шояд ҳамон ҷавонӣ масалан онро ана пастараш кунам, ана ки не? Камтар пастараш кунем. Баъд меандозем ина. Баъд вақте ки ман шеър хондам, мусиқӣ навохтам, баъд гуфтам ки рақсам мекунед? Охир ин касби ман. Баъд намедонам Аскар Абдураҳмонов буд, ки буд, як ана асбоба гирифтану навохтану ҳамин зарб гуфт ки зарби кадом зарба навозем, ана занем? Ман гуфтам ман ба фарқаш нест, ҳамин менавозам, ман ҳамин ки мерам рақс мекунам. Баъд вақте ки тамом шуд баромадам, ҳама мо абитуриентҳо омадану мана мепурсанд ки ана чи чӣ нишон додӣ, чӣ хондӣ? Бо ман мегӯям ҳечи. Ман тасаввур намекардам ки ин имтиҳон аст. Ин имтиҳон аст. Ин хеле имтиҳонаш ҳам мешудааст. Озод муаллимо хел муносибати нағз доранд, фақат нигоҳ мекунанд, туро масалан сарзаниш намекунанд. Вақте ки баромадам, ҳама мепурсиданд. Ман ҳайрон шудам, ки ҳечи накардам, ҳеҷ кор накардам, ҳечи не. Хай ту чи? Ана мо шунидем ту ким чи навохтӣ? Чӣ хеле савол доданд. Гуфтам суруд хондам, рақс кардам, навохтам. Ана гуфтанд и тараф гард, и тараф гаштам, у тараф гаштам. Тамом. Баъди чанд вақт ҳамин як нафар мебарояд, эълон мекунад. Онҳое ки роҳат гирифтанд барои онҳое ки роҳат гирифтанд гуфтанд ки хоб шумо аз маҳорати актёрӣ гӯё ки гузаштед, лекин бо як имтиҳони дигар дар Москва мешавад. Ман ҳайрон, лекин ман орзу доштам ки Москва равам. Москва, бале, бале. Лекин на ба ана ГИТИС. Аллоуддинҷон, иҷа партоя мерам. Бале. Ман мо бисёр миннатдор ҳастем. Ташаккур мегӯем ба устоди азизи мо, ба ҳамсабақи муаллимаи мо Саидқул Билолов, ки он кас сабаб шуданду ба устод Астальский роҳашон шод буд, ки муаллимаро масалан сабаб шуданду сабаб шуданд. Ҳар чиз як сабаб, натиҷааш муаллима устодон яке аз устодону омӯзгорони бисёр ҳирфаӣ. Медонед, ҳар кас актёр шуда метавонад, лекин педагог, омӯзгори санъати актёрӣ муаллима ман намедонам то чӣ андоза. Муаллима, ман шумо як чиз мегӯям ки шумо ҳар як Темурро аз рӯи табиати худамон, он табиате ки ба мо додааст, истеъдоде ки худамон ба худамон хос аст, шумо ҳамин хел тарбия мекардед ва тарбия мекунед. Яъне ман наметавонам, масалан намехостед ки ба мисли ман шавам, аз рӯи табиати худам. Бале, он чизе ки Худо додааст, ман намехостам ки ҳамонро гум кунам дар рафти дарсу дар вақти таҳсил кардан. Барои ҳамин ман мехоҳам ки ба ҳозир донишҷӯёне ки мехоҳанд касби актёрӣ раванд, хаёл накунанд ки ин бисёр касби осон асту масхарабозию ҳаҳаҳаю. Не, хуб муаллимаҷон, ина камтар баландтар кунам ё истада мехоҳед? Не, истада мехоҳам. Хафаша гирем то ки ин ана карамшӯрбои мо ҳам ба мазза ояду биёяду ҳам ҳатман инаша гирифтан дар кор. Бале, ҳатман ина гирифтан дар кор. Ина бинед муаллима, дар бари шумо каси дига ҳам буд, номаш Сомия Умарова. Ҳам гурӯҳҳои ман, ҳам сабақҳои ман бисёр. Сомия ҳам онҷо якбора ба ҳамин сабаб дохил шуда? Сомия бояд в ГИК мерафт. Баробари Астальский омадан Сергей Бондарчук ҳам омада буд. Ин ҳамон соле аст ки манин гурӯҳи Зулхумор Иброҳимову манин Ёрмаҳмад Аралову Мақсудшои Мачоев, бале, Мақсудшои Мачоеву Соро Сабзалиеваю. Вақт рӯи мо хандид ки якбора дар он сол дар ду донишгоҳи бузург, дар ду донишгоҳи бузург мо бисёр дӯстои хуб будем. Ва ё в ГИК ба мехондам, мо ГИТИС ба мехондем, рафту омад доштем, ҳамин хел таклиф мекардем. Ин кадом сол аст? Ин соли 71. 71 аст, яъне ки унҷо оне ки сур хуб шудааст. Тамом, ина гирифтем. Ина мепазад. Аловиддини ҷон. Ина. Ана кому чиз карам. Ин мепазад. Ина метавонед камтар хомӯш кунед. Ина гиред. Паст паст кунед. Биёед чиз мегирем, ана ин. Карам, чизи асосӣ ба омадем, карам, ба? Хуш. Ана Аловиддини ҷон, баъд Сомия Умарова, Фирӯз Умаров. Яъне ки ҳамсабақони шумо. Бале. Ном бар мекунем. Ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ибодулло Машрабов. Бале. Ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Фирӯз Умаров. Бале. Ва ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон рӯҳашон шод бод Назирмад Мусоев. Муаллимаи нутқи саҳна, актрисаи хеле бомаҳорат Маҳбуба Мусоева. Бале. Маҳбуба Мусоева. Ва Сомия Умарова. Зульфия Туйчиева. Зульфия Туйчиева дар театри халқии Тоҷикистон. Зульфия Бону Туйчиева. Профессор Умар Алиев. Профессор Умар Алиев ва устоди нутқи саҳна ва ҳам ҳунарпеша, ҳам режиссёр, ҳам тарҷумон Умар Алиевич. Саломат бошанд. Хуш. Оно дар Хуҷанд зиндагӣ мекунанд. Хуҷанд зиндагӣ мекунанд. Хуш. Яъне ки аз ҳамин курсатон боз агар касеро номбар накарда бошем? Насриддин Нуриддинов. Насриддин Нуриддинов, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Насриддин Нуриддинов, Холмурод Сиддиқов, лаҳзаҳои гуворо давом доранд. Ҳотам Нуров. Ҳотам Нуров, устоди нутқи саҳна. Бисёр актёри бисёр хуб, актёре ки бисёр фикр карда, инсони хуб фикр карда, сухан мегӯяд. Гуфта ҳамеша аз мо талаб мекарданд, бале. Ин қадар нафароеро дити тарбия кардааст, ки ино ҳунармандои беназир ҳастанд. Беназир ҳастанд, бале. Ино масалан саҳифаи таърихи фарҳанги тоҷикро варақ зада. Ино ҳамашон ҳам дар киноҳо, ҳам дар театр, ҳам дар маъракаҳои давлатӣ бисёр ҳамгурӯҳҳо ҳам сабақҳои хуб доштанд. Муаллима тарғибгари мактаби театрӣ, мактаби реалистӣ, бале, бале, реалистӣ, таҷассумкорӣ, гӯё ки мактаби переживания, школа переживания. Агар ғарб мактаби намоишкорӣ бошад, представление бошад, мактаби мо реалистӣ, таҷассумкорӣ, Константин Сергеевич Станиславский бошанд. Устодони мо шогирдҳои Станиславский буданд. Беҳтарин ҳунармандо, профессоро Ольга Ивановна Пыжова, Борис Владимирович Бибиков, Михаил Петрович Чистяков, Девичинский, Ковшовский дар театри МХАТ актёр шуда кор мекарданд. Шумо бисёр як хушбахт будед, ки рафта хондеду аз оне ки таҳсил кардед, рафте вақте ки ҷаҳони донишкадаи давлатии санъати театриро дид, ГИТИСро муаллима пушаймон нашудед, ки чаро ман МГУ нарафтам? Не? Баръакс, ман хеле хушбахтам, ки ман бо ҳамин хел одамо дар рӯбарӯи онҳо нишастам. Тасаввур кунед, ки шогирди Станиславский, муаллими ман, муаллими сахтгир, ҳеҷ вақт моро таъриф намекард. Борис Владимирович? Борис Владимирович Бибиков. Ману Фирӯз Умаров ана Ҳамлети Шекспирро гирифтем. Мурда мурда ҳами кор мекунем. Саҳар соати 6 саҳна холӣ бошад. Агар равем соати 6 саҳар то соати 9 холӣ буд саҳна. Кадом саҳна мо Офелия ва Гамлет? Ман Гертрударо бозӣ карда, вай Гамлета. Ман Гамлет, вай Гамлета бозӣ кард. Яъне ки як диалоги модар бо Бале. Баъд вай вақте ки Борис Владимирович ба нишон додем, хел гуфт: ну ничего. Барои мо ничего гуфтанаш яъне олӣ. Олӣ, бале, бале. А ҳозир аз мо талаб мекунанд, ки гӯем, ки беҳамто. Беҳамто. Офарин. Олиҷаноб. Олиҷаноб. Он давра моро намегуфтанд, хел мегуфтанд, ки хай мешавад. Албатта мо дақиқаҳои аввал ҳамин рӯ афтода мешудем, гиря мекардам ман. Чӣ хел ин Борис Владимирович ҳеҷ чиз маъқул нест. Ҳеҷ вақт мо намегӯяд, ки масалан хуб бозӣ кардед, хуб кор кардед. Ну ничего мегуфт. Лекин баъд вақте ки тамом кардему худамон муаллим шудему дар донишгоҳ кор кардем, дар донишкада, ана баъд ба хотирам омад, ки Борис Азизович мегуфт, ки ҳеҷ вақт шогирдата дурӯғ бас, қадар бас аст, таъриф накун. Таъриф кардӣ, вай ором мешавад. Ором мешавад. Вай баъд фикр мекунад, ки вай фикр мекунад, ки оҳ, ман ҳама чизро аллакай медонам, метавонам. Дар баробари муаллима, оне ки шумо дар донишкадаи фарҳанг ва санъат меомӯхтед, масалан, саҳнаҳоро шумо назария, теория меомӯхтед онҷо? Ҳатман, ҳатман. Не ки ман бо хеле кунҷков будам, ман ба маъқул будам ин аз назария омӯхтан. Масалан, Борис Азизович мегуфт, ки ба ғайр аз оне ки шумо, масалан, актёре ки доим дар амалед, амалияро аз худ кунед, нозикиҳоро, лекин мо ана назарияро хеле бояд донем. Хуш, мо метавонем сабзиро аллакай дозем, ёки не, ҳозир камтар картошка вай шавад, баъд камтар як дақиқаи ҷӯшад. Хуш, лиму дорем, томат аллакай дохтем, амалима, лавровый лист бадтар, чеснокам бадтар. Чеснока баъд вай мекунем. Биёед, ҳамон сафедиша гирем. Сафедиша ҳозир, ҳозир. Мо метавонем аз чеснокҳоам истифода барем, лекин ин боз инашам метавонем истифода барем, чуноки муаллима гуфтанд, ҳам ину, ҳам онро метавонем истифода барем. Хуш, ана ҳамин саргузашти мо, Аловиддинҷон, ана михел. Ана михел. Хуш, дар дипломҳои мо навиштаги актёри театр ва кино. Ва кино, бале, чуноки имрӯзҳо медонем, актёри театр ва кино. Ва ба шарофати ҳамин намоишномаи Алфонс Доде мо, масалан, аз дунёи мусиқии Жорж Бизе хабар доштем ва дар он ҷо муаллима интихоб кардам барои ороиши мусиқӣ асари Кармени ӯро, ва бисёр хушрӯй садо медод ва рақсҳои бисёр хубам буд. Онҷо саҳна аз ҳамин сар мешуд, аз рақсҳои хубу аз як оҳангҳои хеле зебо. Ҳамон вақтҳо мо ҳама чизро риоя мекардем, ана дар кадом замон ҳамин воқеа, сару либос, таърихи костюмро, масалан, аз худ мекардем, ороиши, масалан, саҳна, грим. Грим, бале, пардозгарӣ. Пардозгарӣ, бале. Рӯҳашон шод буд, дар баробари оне ки ба мо муаллима Наталия грим дарс медоданд, мегуфтанд, ва Нозукмо Шомансурова омада ба шумо кӯмак расонд, ки мо грим кунем дар интихоби, масалан, парикҳову интихоби ана ба шумо дар бари шумо буд. Мӯйро чӣ хел бояд омода мекардем. Вай бисёр як донишҷӯён бисёр хуб бозӣ мекарданд. Ман дар назар дорам ҳам Зайниддин Одинаев, ҳам бо саҳнае ки бо Вивета дошт ва дигар. Ман инро метавонам иҷо андозам. Хуш, баъд, Аловуддин, як чизро дар ёд дошта бошед, доред ё не, ки ман хеле мехостам, ки ана дар вақти репетитсия хеле озода бошед. Бале, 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 бале. Ана диққати ҷиддӣ медодем мо, ҳама муаллимҳо. Ва ҳатман ин яке аз талаботҳои шумо буд, бояд бошем. Бояд донишҷӯ дар вақти тамрин бояд тамоми ҳастишу, тамоми вуҷудашу, тамоми баданаш бояд тоза бошад. Тоза бошад. Тоза бошад. Барои ин ки шуморо нороҳат мекард, агар бано ягон камбудиро медидед, тамом. Лимона тиед, лимона ман иҷо андозам. Дута мекунам. Дута кунед, баъд ман якташа шумо ҷафид. Ҷафида, бале, бале. Якташа ман, бале. Ва баъзеҳо инҷо уксус меандозанд, сирко. Лекин хубтар аст лиму. Лекин лиму тулушии воқеӣ аст, табиӣ аст. Ако ман инро гираму. Хуб, ман ба шумо кӯмак мерасонам. Андозед. Ҳам хел андозам ман. Бале. Хуш, инро ҳам ана. Бибинед. Ана кунун борщ, яъне калам-шӯрбои мо оҳиста оҳиста мана. Аловиддинҷон, камтар пасттар кунем ина, ки на чи не паст шудааст. Паст шудааст. Ки рангаша гум накунад, рангаш дигар нашад. Биёед мо аз инҷа кабутӣ мегирем. Мурч дорем, а? Мурч дорем, мурч дорем. Мурч дорем. Хуш. Мурч хеле сиёҳ. Мурчи сиёҳ. Мурчи сиёҳ дорем, малима? Хеле дона дона надорем? Дона дона дорем. Дона дона. Ҳозир мошон метиҳам. Мурчи гуфти гапои горошку. Да. Инаш зирк, ман ин мурч аст. Мегирем камтар. Инҷа медонед, ман дӯст медорам вақте ки ба дандон мерасаду. Бале, бале, бале. Як таъми аҷоиб метиҳад, а, малима? Ман, малима, як таклиф дорам. Барои роҳат шуданамон мо дегамонро метавонем ба инҷа кӯчонем. Ман инҷо монем. Дуруст. Ана. Хуш. Мо гӯшташро гирифтем, а? Гирифтем гӯшташро, бале. Ягон бурида гӯшти дигар монда бошад? Немонед инҷа. Ин инҷа ба андоза. Косаба. Бале. Аллакай мо дар косаҳо мемонем. Бале. Ин гӯштам майда кардан дар кор. Гӯштро майда мекунем. Майда мекунем. Тарзи тайёр кардани малима осонтар ҳастем. Осонтар? Бале, ман дар назар дорам ки мемонем онҷо гӯшт ҷӯшидан мегирад, мо карамро дар инҷо майда мекунем, дар инҷо дар як тоба, яъне сковородка бирон кардани лаблабои сурх, бирон кардани масалан томат бо равған, на малима? Бале. Баъд дар онҷо лаблаборо меандозем. Ана акнун, Аловиддинҷон, гиред косаба. Косаба? Андозед. Хуш, борщи мо тайёр шуд, акнун мо рогро мекашем, баъд аз он, баъд аз як танаффусе, баъд мечашем. Хуш. Малима, худам, ки шумо? Ина гирам. Шумо мекашед ё худам? Не, худатон. Хуб, шумо тунуктар ё ки ғафстар? Дасти ба баракати шумо. Тунук кашам. Аз дасти ҳунарманд. Ҳунарманд, бале. Шогирдатон. Так, бо камтари дигар. Камтари дигар, асобаш. Ана акнун. Косаи дуюм ман худам ба ғафстар мекашам. Тоза бошад. Бале. Так. Ана. Аввал карамҳояшро, чунки ман бисёр дӯст медорам. Обаш камтар. Аловиддинҷон, ин масалан он чизе ки мо реза кардем, мо андохтем, ин ҳамааш барои рӯдаҳо, барои меъдаҳо, меъдаю рӯдаҳо фоидаовар аст. Ман ин гӯштҳоямон омода аст, мо метавонем баъд аз. Хуш, бинандагони азиз, хӯрокро мо кашидем. Анакун қаймоқро мегирем. Так, қаймоқро мегирем. Ва бо қошуқ. Аловиддинҷон, чӣ қадре ки худатон. Бале, шумо шуморед. Ин барои худам ки бошад, малимаҷон, ман якта пур кардам, ана андохтам. Инҷо якта дигар ба ин, ҳа? Ана. Хуш. Так. Ва камтар кабутӣ, ҳа? Ана мехӯрам. Бинандагони азиз, хӯроки мо тайёр шуд, мо кашидем, бо ҳамроҳи мо бошед. Баъд аз чанд лаҳза мо хӯрокро мечашему ба маълимаи соҳиби истеъдоду соҳиби ҳунари мо боз як баҳои дигар мегузорем барои ҳунари кадбониашон, гарчанде ки мо ина хуб аллакай медонем. Бо ҳамроҳи мо бошед. Хуш, бинандагони азизи мо, хотиррасон мекунам, дар меҳмонии мо буданд муаллимаи азизи мо, ҳам режиссёр, ҳам педагог, муаллима Соро Музаффаршоева, ва мо бисёр миннатдор ҳастем аз муаллима. Хӯроки мо, яъне карамшӯрбо тайёр шудааст ва лаҳзаҳои хеле хуб аст ки мо ина чашида. Ман аллакай аз таъмаш, аз бӯяш мефаҳмам ки бисёр як таъми аҷоиб дорад. Агар тезӣ хоҳед, бо илова кунед. Бале, агар мо хоҳем каме тезӣ илова кунем, метавонем мурч ҳамроҳ кунем, метавонем қаламфури сурх ҳамроҳ кунем ва муҳимаш фаромӯш хлеби сиёҳ. Бале, хеле муҳим аст ки ана карамшӯрборо бо хлеб. Хуш, малима, ба ман боварӣ мекунед? Ман? Бале, аввал шумо чашед. Хуш, ман боварам. Фақат росташо гӯед. Росташо мегӯям. Ман ҳамеша рост. Шумо гуфтед ки рост. Бисёр бо лаззат, бисёр бо мазза. Ва ман ҳатман тарзи ин тайёр карданашро боз дар хона як бор дигар бо мебинам. Бисёр ёд гирифтам, шумо ҳам ҳатман. Бисёр бомазза аст, муаллима, бинед. Ман намедонам, ба мазза бошад, лекин намудаш хеле хуб. Намудаш зебо аст. Зебо аст, мебинед. Ҳам рангҳоя бинед. Тарзи ороишаш, гуфтед, ки як эстетика, як зебоӣ анҷом додед ва хеле хуб. Саломат бошед, муаллима. Ман шумо хеле миннатдор ҳастам. Агар ягон таманниёте дошта бошед. Аввало ки бисёр миннатдорам аз шумо, ки шумо омадед, фурсат пайдо кардед, дар барномаи мо иштирок кардед. Гуфтам, ки ҳам нурӣ омад, ҳам нур омаду ҳам гармӣ. Марҳамат, чӣ таманно дошта бошед, муаллима? Ман чӣ мехоҳам гуфтам ба ҳамдиёрони худам? Ман мехоҳам, ки фақат ғизоҳои тозаро истеъмол кунанд, он чизе ки дар замини Тоҷикистони худамон месабзаду мерӯяду. Масалан, мо аз ҳеҷ чиз кам нестем, ҳама чиз дорем мо дар замини худам, дар сарзамини худамон. Ман мехоҳам, ки ҳамин чизҳоро шумо истеъмол кунед ва бароятон саломатӣ мехоҳам, бурдбориҳо мехоҳам. Мехоҳам, ки дасторхони ҳар як хона бо файзу неъмату бо баракат бошад. Хеле хушҳолам, ки бо як бор дигар туро мебинам. Ту хеле серкорӣ, лекин аз ту хеле миннатдорам. Ташаккур, ташаккур. Мо хеле аз шумо миннатдор ҳастем. Ба шумо тансиҳатӣ орзу мекунем ва барои шумо, бинандагони азиз, ободии рӯзгорро мо орзу мекунем. Чуне ки муаллима гуфтанд, таманниёти он мекунем, ки ҳамеша дастархонатон пур бошаду хонатон обод. Бо барномаҳои мо бошед то барномаҳои дигар. Саломат бошед.